салом, мавзӯи навбатии мо аст аз фанни биология. хуб, мавзӯи мо ҳаст бактерияҳо. имрӯз гап мезанем дар бораи бактерияҳо. хуб, бактерияҳо, худи калимаи бактерия аз калимаи бактерион гирифта шуда маънояш мешавад чӯбча. чӯбча. ба хотире ки ҳамаи бактерияҳо шакли чӯбча шаклро доранд, бактерия аз калимаи бактерион гирифта шуда маънояш мешавад чӯбча. хуб, аввалин маротиба бактерияро мушоҳида кардааст, бактерия организмро мушоҳида кардааст Антон ван Левенгук. Антон ван Левенгук соли 1676 аввалин маротиба бактерияро дар зери микроскоби ихтироъкардаи худаш мушоҳида мекунад. хуб, аввалин маротиба ба бактерия номи бактерияро мегузорад Христиан Эренберг соли 1828. яъне дар бораи Антон ван Левенгук ва Христиан Эренберг, Христиан Эренберг бактерияро ном гузоштааст ва Антон ван Левенгук бошад онҳоро кашф кардааст. Бактерия организмҳои якҳуҷайраанд, организмҳои микроскопиянд. ба ибори дигар онҳоро микроорганизмҳо меноманд. барои ҳамин илме ки бактерияро меомӯзад бактериология ё микробиология меноманд. бактериология аз калимаи бактерия, бактериология, микробиология бошад аз калимаи микроорганизм будани бактерия гирифта шудааст. хуб, қисмати дигари мавзӯи мо ин дар бораи сохти ҳуҷайраи бактерия аст. дар расм ҳуҷайраи бактерия оварда шудааст ва мебинем ки ҳуҷайраи бактерия аз кадом қисматҳо иборат аст. хуб, якум қисмате ки дар ҳуҷайраи бактерия мебинем ин капсула аст. капсула. дар бисёр бактерияҳо капсула дида мешавад. капсула вазифаи муҳофизатиро иҷро мекунад. зери капсула бошад қисмате ки дигар аст ҷилд. ҷилд ё девораи ҳуҷайра. ҷилд ё девораи ҳуҷайра бисёр вақт аз моддаи муреин таркиб меёбад. муреин таркиби ҷилди бактерия. Капсула бошад метавонад ки ягон липид ё сафеда, ягон моддаи мураккаби полисахарид дошта бошад. хуб, дигар қисмате ки ҳаст ин мембранаи ҳуҷайра. мембрана. вазифаи мембрана гузарондани моддаҳо. ва вақте ки аз мембрана ба дохили ҳуҷайра ворид мешавем, қисмати дохили ҳуҷайра ном дорад ситоплазма. ситоплазма. муҳити нимоии ҳуҷайра. хуб, бояд агар ҳуҷайраи эукариот мебуд, ҳуҷайраи растанӣ, ҳуҷайраи ҳайвон мебуд, мо мегуфтем ки ҷилд ситоплазма ядро дорад. мо ҷилдашро дидем, ситоплазмашро дидем, ядро надорад, ба хотире ки бактерия организми прокариот аст. ба ҷои ядро дар мобайн маводи дохили ядро дар шакли пароканда дорад ки ном дорад нуклеоид. нуклеоиди бактерия. хуб, значит ҷилд, ситоплазма, нуклеоид. қисмҳои асосии ҳуҷайраи бактерия чӣ мешавад? ҷилд, ситоплазма, нуклеоид. барое ки дар бактерия ядро дида намешавад, ба ҷои ядро чӣ аст? Нуклеоид. нуклеоид ин геноми бактерия мегӯянд ё КДН ҳалқашакл. КДН ҳалқашакл. хуб, ана ба ғайр аз нуклеоид инчунин дар ситоплазмаи бактерия ҳаст плазмид. плазмидҳо аст ки плазмидҳо ин КДНҳои иловакиянд. вазифаи плазмидҳо низ иштирок дар афзоиш. вазифаи нуклеоид бошад ин геноми асосии бактерия ба ҳисоб меравад. хуб, дигар қисмате ки дар дохили ҳуҷайраи бактерия аст ин рибосомаҳо аст ки вазифаи рибосома синтези сафеда аст. рибосома. хуб, дигар сохторе ки мебинем ин қамчинак аст. қамчинак. вазифаи қамчинак иштирок дар ҳаракати бактерия ҳисоби қамчинаки он вобастагӣ дорад. ва дигар қисмате ки мебинем мижгонак аст. мижгонак ҳам дар бактерия вазифаи ҳаракатро иҷро мекунад. ва як сохтори дигар аст дар бактерия, ном дорад мезосома. дар байни мембрана ва ситоплазм ҷо шудааст, ном дорад чӣ? Мезосома. ва вазифаи мезосома иштирок вазифаи органоиди мембрандорро иҷро кардан. дар ҳуҷайраи бактерия органоиди мембрандор нест, чуне ки мо ҳамаи қисматашро дар ин ҷо тасвир кардем, надидем ягон митохондрия, ягон хлоропласт, ягон аппарати голҷи, ягон чӣ нест. ва вазифаи ҳамаи органоидҳои мембрандорро чӣ иҷро мекунад дар бактерия? Мезосома иҷро мекунад. ин буд сохти ҳуҷайраи бактерия. хуб, бактерияҳо аз рӯи шакл тасниф мешаванд. бактерияҳои курашакл ба ибори дигар меноманд кок. вақте ки ду бактерияи курашакл ба ҳамдигар пайваст мешавад, мешавад диплокок. вақте ки курашаклҳо бисёр ба ҳамдигар пайваст мешаванд, мешавад занҷиршакл ё стрептокок. ва вақте ки ба монанди хушаи ангурро мегиранд, стафилокок мебошад. хуб, инчунин бактерияи спиралшакл дорем, бактерияи вергулмонанд дорем ё вибрион ва бактерияи чӯбчашакл хасбеда ё бацилла дорем.
ин буд бактерия аз рӯи шакли ҳуҷайраи бактерия. Гуфтем бактерия организми як ҳуҷайра ва ҳар як ҳуҷайрааш чунин шаклро дорад. хуб, қисмати дигари мавзӯи мо намудҳои бактерия вобаста ба миқдори қамчинак. дар бактерия қамчинакҳои зиёд дида мешавад. Кани бинем аз рӯи миқдори қамчинак онҳо ба кадом гурӯҳҳо ҷудо мешаванд. хуб, бактерия аз рӯи миқдори қамчинак мешавад бактерияи монотриха, як қамчинакдор моно, як триха қамчинак. бактерия мешавад бактерияи лофотриха, лофо бисёр, триха қамчинак, қамчинакҳои бисёр аз як минтақаи тана. хуб, мешавад анфитриха ё амфитриха, ду қамчинак дорад ва муқобили ҳамдигар ҷойгир шудааст. ва мешавад политриха, вақте ки қамчинакҳои бисёр аз ҳар ҷои танааш дорад. яъне як қамчинакдор, ду қамчинакдор, бисёр қамчинакдор аз як минтақаи тана, бисёр қамчинакдор аз ҳамаи қисматҳои тана. миқдори қамчинаки бактерия ба чӣ вобастагӣ дорад? Ба тарзи ғизогирӣ, муҳити зист вобастагӣ дорад. қисмати дигари мавзӯи мо дар бораи ғизогирии бактерия аст. намудҳои ғизогирии бактерия мо инҷа қамчинакҳошона гузоштем. хуб, акнун мегзарем ба намудҳои ғизогирии бактерия. хуб, аз рӯи тарзи ғизогирӣ бактерияҳо ба гурӯҳи автотрофҳо ва гетеротрофҳо ҷудо мешаванд. ҳаст бактерия автотроф ва ҳаст бактерия гетеротроф. бактерия автотроф бактерия ҳаст ки аз моддаи тайёри органикӣ ғизо намегирад, балки худаш аз моддаи ғайри органикӣ барои худ моддаи органикӣ ҳосил мекунад. бактерия гетеротроф бошад бактерия аст ки аз моддаи тайёри органикӣ ғизо мегирад. хуб, бактерия автотрофҳо ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд: фототроф ва хемотроф. бактерияи фототроф бактерия аст ки қобилияти фотосинтез карданро дорад, масалан сианобактерия. бактерияи автотрофии хемотрофҳо бошад, қобилият доранд хемосинтез кунанд, масалан гирем эс-бактерия, сульфурбактерия, оҳанбактерия. бактерияи гетеротроф ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд: бактерияи паразит ва бактерияи сапрофит. бактерияи паразит бактерия аст ки аз моддаи органикии организмҳои зинда ғизо мегиранд, яъне дар дохили организмҳои зинда муфоидӣ мекунанд, онҳоро ба беморӣ гирифтор мекунанд, масалан бемории ангина, бемории вабо, бемории пневмония. ин бемориҳо бемориҳои бактериявианд. ва сапрофит бактерия ҳастанд ки аз моддаи органикии организми мурда ғизо мегиранд. ба ибораи дигар сапрофитро меноманд пӯстонанда. хуб, ин буд тарзи ғизогирии бактерия. бактерия аз рӯи талабот ба оксиген. бактерия ҳастанд ки дар муҳити оксигендор зиндагӣ мекунанд, ба оксиген эҳтиёҷ доранд, бе оксиген зиндагӣ карда наметавонанд. ин бактерия бактерияи аэробҳо меноманд. хуб, дар муҳити оксигендор зиндагӣ мекунанд. мисол бактерияи анаэроб бактерия аст ки дар муҳити беоксиген зиндагӣ мекунад, дар будани оксиген зиндагӣ карда наметавонад. бактерияи анаэроб, ин маънои калимаи ана зид мешавад, аэроб оксиген, аэроб оксиген мешавад худаш. хуб, анаэробҳои факултативӣ дорем. бо бактерияҳо ҳастанд ки дар муҳити беоксигенӣ зиндагӣ мекунанд ва инчунин метавонанд ки дар муҳити оксигениам зинда монанд, яъне дар ҳар ду муҳит зиндагӣ мекунанд, ҳам дар муҳити оксигендор ва ҳам дар муҳити беоксигенӣ. анаэробҳои факултативӣ ин маҳз бактерияҳои муфтхӯранд ки метавонанд дар дохили мо дар муҳити беоксигенӣ зиндагӣ кунанд ва вақте ки ба берун биромаданд боз намиранду организми дигарда интиқол ёфта шаванд. хуб, афзоиши бактерияҳо. бактерияҳо афзоиш мекунанд бо ду роҳ: афзоиши ғайриҷинсӣ доранд ва афзоиши ҷинсӣ. хуб, афзоиши ғайриҷинсӣ бактерияҳо бо роҳи тақсимшавии бинарӣ аст, бо роҳи муғҷабандӣ ва бо роҳи фрагментатсия. афзоиши ҷинсишон бошад бо роҳи конъюгатсия, трансформатсия ва трансдуксия. яъне се роҳи афзоиши ғайриҷинсӣ ва се роҳи афзоиши ҷинсӣ доранд ки ҳар яки онро ҳозир дида мебароем. хуб, қисмати дигари мавзӯи мо афзоиши тақсимшавии бинарӣ дар бактерия, афзоиши як намуди афзоиши ғайриҷинсӣ. бактерияҳо спор ҳосил мекунанд, лекин спорҳосилкунии бактерияҳо ин намуди афзоиш нест. барои шароити номусоидро аз сар гузарондан асту халос. афзоиши бактерия ин асосан тақсимшавии бинарӣ аст, афзоиши ғайриҷинсияшон. чуноки ки дар асл мебинем як ҳуҷайраи бактерия аст ва ҳамин ҳуҷайраи бактерия дохилоташ ба дуи се баробар тақсим мешавад ва оҳиста ба ду қисм тақсим мешавад. тақсимшавии бинарӣ, би маънош ду мешавад, яъне ки тақсимшавии ба ду тақсимшавӣ вақте меноманд тақсимшавии чи бинарӣ. хуб, роҳи дигари афзоиши бактерия афзоиши ҷинсӣ аст. якум роҳи афзоиши ҷинсӣ конъюгатсия аст. хуб, нигоҳ кунед, ҳаст ҳуҷайраи бактерия, ҳаст ҳуҷайраи бактерия, ҳаст донор, ҳаст реципиент. донор ва реципиент ба ҳамдигар наздик мешаванд, байни ҳамдигар наздик мешаванд, ин тараф ва дар байни онҳо чӣ ҳосил мешавад? купрукчаи ситоплазматикӣ, купрукчаи ситоплазматикӣ ва вақте купрукчаи ситоплазматикӣ ҳосил мешавад, як минтақаи ген мавҷуд аст дар донор, транспозон минтақаи гени донори бактерия ки ба реципиент мегузарад. хуб, аз ҳамин аз донор ба реципиент ҳамин транспозон мегузарад.
ана меган конюгация. Конюгация бо усули наздикшавӣ аст. Ба вақте меган конюгация. Конюгация чист дар бактерияҳо? Наздикшавии ду ҳуҷайраи бактерия ва гузариши транспозон генро аз донор ба реципиент тавассути купрукчаи цитоплазматикӣ. Хуб, дуюм намуд трансдуксия аст. онҳо ба ҳамдигар наздик намешаванд, наздик ҳам шудан, дар байни онҳо купрукчаи цитоплазматикӣ ҳосил намешавад. ҳамин транспозон аз як бактерия аз донор ба реципиент мегзарад. Даям транспозон ҳаст, лекин тавассути купрукчаи цитоплазматикӣ неву тавассути чӣ мегзарад? Бактериофаг, тавассути вирус. Бактериофаг вирусҳое ҳастанд, ки бактерияро маҳв мекунанд, бактерияро мекушанд. Лекин дар ин ҷо бактериофаг дар афзоиши бактерия иштирок кардааст. яъне оё вирус дар афзоиши бактерия иштирок мекунад? Бале, бактериофаг дар афзоиши бактерия иштирок мекунад, дар гузариши гени бактерия иштирок мекунад. пас қоидаш чунин мешавад: гузариши гени як бактерияро ба бактерияи дигар тавассути бактериофаг трансдуксия меномад. Трансформация гене ки аз донор ба реципиент гузаранда аст. дар ҳамаш донор реципиент аст. Донор бактерия ки генро медиҳад, реципиент бактерия ки генро қабул мекунад. гене ки аз донор ба реципиент мегзарад, ин гени ба донор нолозимӣ аст. яъне ин хела ген дар донор бисёр аст. ин барои ин нолозимӣ аст. ва дар трансформация чӣ гап мешавад? ҳамин гени нолозимиро донор ба берун хориҷ мекунад, экзоситоз мекунад аз ҳуҷайраш, ва ҳамин генора ки ба реципиент лозим буд, реципиент аввал мегирад, эндоситоз мекунад, фурӯ мебараш. яъне ҳамин трансформатсияда ягон чӣ иштирок накард дар гузариши ген. На купрукчаи цитоплазматикӣ иштирок кард, на худи бактериофаг. ва бохотир мегӯянд ки гузариши гени як бактерия ба бактерияи дигар бевосита, тавассути чӣ? Бевосита. ин мешавад чӣ? Трансформатсия. Аслан ҳар се намуди афзоиши ҷинсие ки дар бактерия инҷо ман шарҳ додум, ин роҳҳоро, ин равандҳоро раванди ҷинсӣ меноманд. Афзоиши ҷинсӣ аслан наменоманд. ба хотири чӣ? мақсади асосии афзоиш ин зиёдшавии шумораи наслҳо. дар афзоише ки мо зери се намуде ки дар бактерия нақл кардем, наслҳо зиёд нашуданд. дурусттар он вақт мешавад ки мо инро афзоиши ҷинсӣ неву равандҳои ҷинсӣ гӯем. дар натиҷаи равандҳои ҷинсӣ геноми бактерияҳо ба ҳамдигар додагирифт мешавад ва мустаҳкамтар мешавад, боқувваттар мешаванд, дар гетерозис мешавад, дар муҳит мутобиқ мешавад. хуб, қисмати дигари мавзӯи мо аҳамият ва зарари бактериё дар табиат ва ҳаёти инсон. дар охир мо дар бораи аҳамият ва зарари бактериё дар ҳаёти инсон дар табиат гуфта мегзарем. якум, иштирок дар гардиши моддаҳо. ин аҳамияти бактерия дар табиат. дар табиат бактерия иштирок мекунад дар гардиши моддаҳо. чӣ хел? дар пӯсиши моддаҳо иштирок мекунанд, ягон чизро мепӯсонанд ё худашон ягон чизро мехӯранд ва худ ғизо ягон чиз мебошанд. иштирок дар пӯсиш, инам ҳар ду ҳамин аҳамият дар табиат мешавад. аҳамият дар ҳаёти инсон бошад, иштирок дар осебии моддаҳои ширӣ. агар бактериё ширтурушкунанда намебуд, дар ҳосил кардани моддаҳои ширӣ мо наметавонистем ки моддаҳои ширӣ ҳосил кунем аз таркиби шир. масалан гирем қаймоқ, қимиз, чакка, ҷурғот, равғани зарде ки аз вай мегиранд аз шири гов, ҳамин чизҳоро истеҳсол карда наметавонистем. ин аҳамияти аввалин дараҷа дар ҳаёти инсон ҳаст. акнун як бор дигар иҷаро пурра мекунем. дар занҷири ғизоӣ иштирок мекунад гардиши моддаҳо. мақсад ки бактерияҳо метавонанд ки дар нобуд кардани ягон организмҳо, табдилдиҳии ягон модда ба хок иштирок кунанд ва ин дар гардиши моддаҳо бо ҳамин роҳ иштирок кунанд. ва иштирок дар пӯсиши моддаҳо, агар бактерияҳо намебуданд, табиат ҳама чиз аз боқимондаи моддаҳое ки напӯсидаанд ифлос мешуд, ё боқимондаи моддаҳоро мепӯсонанд ва ба хок табдил медиҳанд. ин аҳамиятшон дар табиат ва ҳаёти инсон. боз зарар доранд. зарари бактерия ҳамин аст ки бактерия метавонанд ба бемориҳо гирифтор кунанд. одамаҳо бемориҳои бактериявӣ бисёранд. ҳам дар растанӣ, ҳам дар ҳайвон, ҳам дар одам бемориҳо тақсим мешаванд. бемориҳое ки дар одам масалан ба вуҷуд меояд, бемории масалан менингит, беморие ки дар майнаи сар ба вуҷуд меояд аз ҳисоби бактерия, туберкулёз, беморие ки дар шуш, беморие ки ангена дар гулудард, ё бемории вабо, тарбот, скарлатина, бруселлёз, сальмониёз, оқсил, доғӣ, ин бемориҳоанд. дар растаниҳо ҳам бемориҳо ба вуҷуд меоранд. бемории масалан гирем тосаки обдор, саратони реша, бактериози бодринг, сиётосаки пахта. ин бемориҳое ки бактериё, яъне нисбат ба фоидашон боз зарарашон ҳам бисёр будааст ки бемориҳоро ба вуҷуд меоранд. маҳз бактериёи паразит бемориҳоро ба вуҷуд меоранд. ин буд дар бораи бактерияҳо. то мавзӯъҳои оянда хона обод бошед.